Дӯстони азиз, қайтон хайру хуш кардам. Бо айкорбон омадам, ки Раҳмонали Шарафа дарс гирифтай ва мо тарафи Ашан рафтаистем. Чанд рӯз шуд, ман мегӯм, Раҳмонали панҷум рӯза ё шашум рӯз моҳиё авқот надоранд. Пишак авқоти моҳиёра хӯрдай. Намедонам, ба чӣ дараҷа гишида шуда, ки авқоти моҳиёра хӯрда, ё ҳама авқоти моҳиёро нағз мебинад. Куҷо ба ҷо кунем, пакетча мекова, меёра. Хулоса, бирем, авқоти моҳиёра мегирем, я ду чи дига мегирем ай Ашан, баъд мерем тарафи хона. Тамошобино, Раҳмоналӣ чӣ кард? Як мебарам тон, гуфт, Ашан намебарам, дар ай Дроз набарам тон. Ҳамин авқоти моҳира якҷо мехарам, ман намедонам, Раҳмоналӣ, якҷо авқоти моҳира мехарӣ? Авқоти моҳӣ. Анамо авқоти моҳӣ уже чандум рӯз шуд, ки проблема. Хайҷа ягон чӣ мегирем, баъд. Моҳи ҳалол надора авқот, чӣ Ашан дохили санга намехӯрд. Пишак намехӯрд, мехӯрд. Ирӯз навбати Шарафа. Шапкат кани, дастумкам меголи, дастумкам. Анаку яхода чихе мерем, каток када. Ирӯз ғалти дида мактаб, ина иҷа овардагон. Раҳмонали, би як биё, рафтем. Инҷа биҳад яхбандӣ. Ирӯз ҳами шав баъди барфам хеле яхбандӣ шуд, хеле яха. Мегӯянд, чанд сол ши надидем. Инҷа омадем, дар кӯчаи Ҷомӣ 81 буда. Ман инҷа ягон бор омадам супермаркет ва ҳами Ашану научи че номаш ира бине. 24 соата, значит, 24 соата. Ина Шараф Дилафрӯза кидат кард. Тамошобино, ирӯз покупкаи камтар калонтар кардем. Ҳамагӣ чанд сум? 890 сомон, 891 сомон. Оли хай, ман нишон метиҳам, чӣ мо гирифтем ай магазини Би як. Ана минора ба магазини пеши хона харидем. Тамошобино, Хуҷандский сок, не ки Хуҷандский сок нестай. Шакаро 17 сум 2 литра ва инаи зирабой, зирабоям 17 сум. Кулча гирифтем, нон гирифтем. И даф нонои фатирои, нони орди сиёакайкоам хеле гирифтем. Хай, памперс будагия, чой будагия. Иёро фақат ай пеши хона харидем, барои ки памперс ма гуфтум, ки мерам, як блок мехарам. Чанд вақт шуд, ки мо бояд як блок харем, чанд қайдига наем, не ки мо панҷта панҷта инҷа мехарем. Якташ 2,5 сомони. Айнами памперс ҳар рӯз 25 сум харид, мо памперс да меравад. Шобино, ина ирӯза хариди ма. Короче, ина инора мо барои фақат Исфандиёр мехарем. Нами чизои Исфандиёра ана ҳам хелиёра нағз мебинам. Добрый сок хай редко мехарем, тамошобино, ки мо добрый сок, барое ки Исфан Равшан аввал медодем, мепартов, добрый сока мехӯрд. Ҳама арсикола мехӯранд. Хайҷада дута арсикола гирифтам, сгущённый молоко Дилафрӯз ҷобаҷо мекунам. Дальше гирифтем Фери, дальше гирифтем Машада Риксона, дальше гирифтем плитаи мо чиркин шуда намерава, Фаберлик гирифтем, тоза наш, чистый казан қатра гирифтем. Баъдан собун Палмолив, Сейфгард ва инаи Сейфгард. Баъд хай, агар мо ҳами хеле нахарем, маша намедонам чӣ мешавад. Ҳар ҳафтагӣ пишаки мада биёре, пишаки мада биёре. Ира барои Русиё харидем, кадом намедона, пишакмо номаш Русиё. Ҳай, Макфа ина хеле калонуш гирифтум, соломка. Хай, ҷадай намедонам, я биста чандта Ролтон гирифтум. Ҳамқа пазандаи моҳирам, ки намедонам, ҳамиё куҷо мешаванд, мехарам шон. Ванилин разрыхлитель гирифтум. Шарафана хеле чипсы гирифт, инҷам ванилин разрыхлитель. Дальше мегузарем. Хай, бо Ролтон дига намудуш. Ай ҳама дастёри мо ҳами Ролтонай. Ролтон бо инаи хеле Макфа ва творог гирифтем. Холодильник дар баре мемонем. Сета творог гирифтам, ужинда на хеле котлеты гирифтам. Ай бисёр мегирем ҳама вақт. Ӯ ҳафтарам гирифта будем хеле котлет. Фархундара чизош тамошобино ба маза. Пельмень, котлет, ҳамаи чизош. Ҳами се донаш 72 сум мешавад. Не ки ба маза. Ҳа, пакет фақат ёра, а, хабева ёра бидод. Баъд айна гирифтам миф. Ана бо не хеле мочалко гирифтам. Фақат ман мегирам аю барои пасудашӯӣ. Ана хеле сири президент барои суп гирифтам. Бинам ҳамун магазинчи гуфтам ҳамира отдельно мо пачақ нашава, ина бина як би як пачақ буд. Ман гуфтам ҳамира отдельно мо дар боло мо. Ҳо барои суп. Суп ман мекунам барои хеле сир. Баъд чӣ гирифтам буда иҷа салфетка. Я дона агар ай мошин рамноли равем, равем пурсем, я дона гирем, приступ сердца мешава. Нагири ай мошин ма мега. Баъд вай молам тамом шуда будан, Дилафрӯз. Свай гирифтем, хайҷа мо салфетка, ёра бидил. Бо иҷада мо чӣ гирифтем? Ана соус к мясу. Қай мясо намепазем, намедонем чӣ мо ира гирифтем. Мода основной дар кора ина ин тамошобино. Та карчка бирён, тухм бирён қати ами мода дар кора. Ба ма кофе гирифтам. Кофе гирифтам, сливки гуфтам надорем гуфт. Я магазин калон надоштай. Дальше бо ами иҷа чи аст? Меган макарону, макфаву ролтон. Ирам буги Дилафрӯз, бо чӣ гирифтам? Бо инҷара бикшаша дил биканша. Руған тамошобино 109 сомонӣ ба фикрам. Алена 109 сомонӣ 5 литр руған гирифтем. Иҷа дар ролтон гирифтем. Мармеладки гирифтам. Бомпари барои Дилафрӯз, барои Шараф ва барои Исфандиёр. Фармарз, мега Фаромарза нагирифтам. Баъд косичка барои Фаромарз. Зефир барои худам. Ман зефирам қанағ мебинам тамошобино зефир. Ва иҷада шакар. Мо шакар дорем, фақат запас шакар мегирем. А иҷада тухм гирифтем ва колбаса. Барои саҳар. Анам хеле колбаса ман тамошобино дар даҳанам намезанам. Барои ки иҷада курдюк дора. Ян кӯдако рамнали мехӯранд. Баъд тухм гирифтем. Тамом ба фикрам дигар иҷа ҳечи нест. Хоса ҳами буд хариди рӯзаи мо. И хариди мо ҳами руған, шакар, пакараш мемонад, дигар чизош ҳами максимум 2 рӯза тамом мешавад. Баъд бо чӣ гирифтам? Ягон маска кремлёвский гирифтам. Не, нутелла ёдам баромада, майонез гирифтам. Ҳо, майонез, не, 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 майонез гирифтам. Хай йогурт худам будаги. Сметанау иҷада чӣ гирифтам? Наму бандуэло, короче. Подписчикои дина гуфтем ки зариф мои дина гуфтем ина ирӯз чӣ видео кунистем. Мо рафтестем ина джентльмен, ина принцесса. Намедонам, очам я прическам кард, ту кард, мама ира каласту ранги чӣ шуда официантка дар ресторана кор менакун каласту ресторана да кар ина мегӯяд шуда. Подписчикои хеле ма пушидам. Ира оз мана мепушам, баъд аз синф мепушам, вақти рақс мерем барои ҳамин. Каронара мегирам, вақти рақс мерем, барои фуқ мегам, меғалта, пок мегам, мешканад. Салом, дӯстони азиз. Имрӯз 30 декабр. Пага охирон рӯзи соли 2020 тамошобино. Ози ман Манижа ва добр таксист тарафи аэропорт бояд мерафтем. Ман намедонам такси иҷа чӣ да омад. Может, болои иҷа мебуроя, ба мерава. Ва тамошобино, мо омадем, як кор доштем, як бемор доштем, хабар гирифтем дар Қараболо. Ва динак одамо гуфтанд, ки чива бидра нишон надодӣ, чӣ харид карде. Ирӯз нишон метумтон. Бо ма сар рафтам, яди чӣ гирифтам, бо мада яди чӣ подарка кардам. Короче, мебине. Баъди Қараболо омадем инҷа, нам хеле даётон аста, Саховат харидам, фач буд, дар иҷа бамаззая. Баъд зефир мехом харидан. Мана иҷа сюрприз ай канали Манижа Умедулла, ай спонсори конкурс. С покажу торт. Чиз ягон чи мегирем име. Вақте та блогер шудам, ҳамеша навбат месим ба съёмка мекунӣ. Ну, подписчикои Таҷмама, значит, париден канали Таҷмама шоу. Дар канали Таҷмама шоу торти 5000-ара бихӯрем. Тамошобинои, нама бизе харидам, 10 сомон пакетикаш, и хеле пирожни корзинка харидам. Як дона гирифтам, анҷа намехӯрам, ҳозир майра мехӯрам. Ва сайру сайёҳат давом дорад. Дар тарафи куҷоем иҷа? Короче, иҷа, тамошобино, тарафи танка як ҷоям ҷоде мози Ашан рафтесем. Рамоналӣ картаи Салом дора ва барои мо барои соли нав харид мекунам, балки пага мо уже ҳеҷ ҷо намебуроем. Эй ҳамватанон, мешунавед ин задани дил, ин задани дил? Оре, манам он дил, ки занам дар бадани дил, дар бадани дил. Эй ҳамватанон, мешунавед ин задани дил? Оре, манам он дил, ки занам дар бадани дил. Дил шод. Расидем Ашанда. Карта дорем, намедонем, дар дур чанд сумай. Картаи кредитная карта ай чи Салом Манижаам астай, ай мам астай. Мо як бор гирифта будем, пулоша дода будем. Дига оз намедонем, ки чанд сумай дар баланси мо. Ҳар ду ждать дорем, оператора занг задистем. Ҷо нест, мегарам. Мо гуфтем, будро, будро, ҳастай. Два шудем, позитсияи два шудем, тамошобино. Тамошобино, маскаи мара бине. Короче, картара занг задем, карта 1700 сум дар балансш доштай. Хушбахтона ина Манижа ва чӣ гуфтан, дидам, картаи Манижаро гуфтам, мепурсем, ки оператор телефона кишт. Тамошобино, мара бине, маскара чапана кардам, худмон ка умне гирифтам. Хай, фарқ надора, ё меган қишлоқи ай, ама қишлоқи. Хай, намедонам, ман мегӯм айба. Ашан меша. Ҳозир метавонам мехарам, продукта гирам ай Ашан. Кредиторора де, тамошобино, хел мекунем, блогеро чанд қа пул дорад. Чанд сум, чанд сум бугу, тест. 3700 чанд сум. Чӣ вақайти қадора? Тамошобино, худо дод кредитора, одамо ки кредит мегиранд, худо дод шуд. Ман овардумтон, раҳмат гӯе, ки я ман шуморо амҷа овардум. Хариди солинавида нигоҳ кунед, тамошобино, памперс салёни харидаистем. Хай, короче, хонада ман нишонтон метун. Не, Манижа, мен тақсим мекунем, метиша чанд моҳа гирифт. Не, ама вайс, дунё фаҳмед, ки мо кредит гирифтестем, илтимос. Блогерой. Тамошобино, ман ёра гуфтестам, ки ролтон гире, и рӯзо мегзаранд, и соли нав ерунда, ролтон аётона броре, баъди соли нав боз зиндагӣ ҳаст. Ана маниш, биё. Хай, ту як каси, мо барсикомон худаш дутаӣ мехӯранд. Ай, ҳама чизе ки дар зиндагӣ дар кор ай, тамошобино, ана мияй. И хелиоша мо вообще намехарем, барои ки ани ваям қиматам. О, рӯз гирифта будем. Тамошобинои, намамқа харид кардем ва тортика ман барои очам гирифтам. Ноз мерам, хабар мегирам, мерам хона ва бо овам хеле чизо гирифтем. Хулоса, мерем акози. Тамошобино, харид кардем, 1293 шуд. Дальше чӣ кошид? 1000 сумша карта гирифт, 300 сумша бо ман сӯхтум наличка. Картаи мо 1000 сомон дошта, лимит шуда. Хулоса, ҳамин покупка кунӣ ман зарар дидум, тамошобино, ки ман 300 суми наличи ма буровардам, додум. Ҳм? Дар ҳамиҷа қати маниҷа хайру хуш мекунем. Э, зирфирои қартаги ман илтимос, мардак, мусор нест, мон. Ана, и торта бибида бояд барам, у торта бояд хона барем. Макча ду торта мебарам, ман намедонам. Манижа боша мерава. Бегаи влог манҷа дроя тамошо куне ва касе мехоҳа, ки соҳиби телевизори манижа шава, бояд чӣ кор куна? Чӣ кор шавам? А, бояд спонсорро подписаться кунед, короче, конкурсда иштирок кунед. Давай, манижа, кокс доди айҷа. Тамошобино, баъди эфир инак раҳои билимта дарастем. И торт реза реза мешавад то уҷара. Ман намедонам чӣ ба. Ман хиёл мекардам, ки тортои цифра бисквитный намешаванд. Ё ман надида бисквитныйша. Барои ки рабина чай меларза.